ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти J. айни замон дар назди бозори Балх қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф ро ба сӯи раёсати БДА, дар инҷо бошад худи бозори Балх ва аз ин тараф ро ба сӯи ҷӯи Бодом ва тарафи Ҳисор. Хонаи фурӯши имрӯзамо дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон иборат аз 7 сотиқ замин, бинои сеошонага ва дар умум 8 дар хонаву 474 метри квадратӣ мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо танӯрхона, хонаи зимистона, бинои асосӣ ва дар бараш такхона ва ошхона. аз бинои асосӣ шурӯъ мекунем. ин ошхона дӯстони азиз аҳамияти дута дари алоҳида дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳуҷраи хоб. аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи дуюм ошхона ва такхона ва дар инҷо боз як ҳуҷраи истиқоматӣ. аз рӯи ҳисоб монд сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. аҳамияти ин чӣ қадар хона бо таъмири зебу таъмин мебошад, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. хонаам мехаред, медуренду зиндагӣ мекунед. дар инҷо бошад ҳоҷатхона ва дар бари ҳоҷатхона ҳаммом дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад, об доимӣ аст дӯстони азиз. ва дар бино боз отоплениям ҳаст тамошобинони гиромӣ, бо барқ ва кумур мебошад. ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. сабти якум ошхона ба анҷом расид, мебуроем ба дуюм ошхона. дуюм ошхона дар инҷо чӣ хеле ки мебинед як коридори калон аст ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳоҷатхонаву ҳаммом, шашум, ҳафтум ва ҳаштум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз дар минтақаи беҳтарин ва бениҳоят хуб қарор дорад, чунки бозори Балх дар назди бино аст. боз мактаб, буғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. то раҳи калонам наздик мебошад. ин ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. ин бошад сеюм ошхона, мансард, чӣ хеле ки мебинед таъмир кардагӣ. барои ҳамин метавонед ба дилхоҳ намуд ҳуҷра табдил кунед. мисол метавонед макони варзишӣ кунед. ва дар инҷо ҳуҷраи иловагӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар бино чӣ хеле ки дидед сета ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. дар ҳар як ошхона яктагӣ. чӣ хеле ки мебинед хона такхонаи калон дорад, аз берун ҳам дари алоҳида дорад. таги бино ба пуррагӣ ҳамаш такхона кардагӣ. метавонед дар инҷо ба ҳаздуру чизҳои лозимиятонро монед дӯстони азиз. ва дар инҷо дари меҳмонхона, дари ошхона ва такхона. ва ин ошхона мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем ҳавлӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад.
нархаш бошад 4 миллион сомонӣ боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳар ду рақам WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.